Таковы судьи. Судья международной категории Сироджиддин Чори, Узбекистан, и судья международной категории представитель Исламской Республики Иран Хусрайор Дарюш Али. Ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷаҳонгир Маҷидов. Паҳлавон ба Пакистон. Устоди варзиши дараҷаи байналмилалии намояндаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Комроншоҳи Устопириён. барои ба даст овардани шоҳ ҷоиза дар вазни то 90 кило набарди Комроншоҳи Устопириён бо Ҷаҳонгир Маҷидов дар вазни то 90 кило аст. дӯстони азиз, ин рақобат қисмати финалӣ аст ва Комроншоҳ бо Ҷаҳонгир мубориза мебаранд. аввалин ҳуҷум аз ҷониби Ҷаҳонгир Маҷидов. Атто Аббос бо Фаридун Устопиров ҳарду дар паҳлӯ нишастанд. Ҷаҳонгир Маҷидов дасти чапи худро барои Комроншоҳ додааст. Ҷаҳонгир Маҷидов қадди баланд дорад. Комроншоҳ бошад дар ин ҷо як ҳаракат кард ва Ҷаҳонгир Маҷидов ҳам аз Комроншоҳро доштааст ва ҳоло дубора барои ба даст овардани имтиёз ин ду паҳлавон мубориза мебаранд. Комроншоҳ гиребонро мустаҳкам доштааст. дасти рости Ҷаҳонгирро қавӣ доштааст. гиребониро ҳамчунин гирифтааст ва барои Ҷаҳонгир имконият намедиҳад. Ҷаҳонгир бошад замин меафтад. ҳоло инҷо набард тезу тунд идома дорад. довари дараҷаи байналмилалӣ аз ҷумҳурии Ӯзбекистон дар инҷо гиред мегӯяд гӯштин. Ҷаҳонгир Комроншоҳ аз самти дуртар Комроншоҳ равишро ба кор бурд. Ҷаҳонгир бошад ҳоло мустаҳкам рӯбарӯи Комроншоҳ истодааст. намехоҳад ки имтиёз диҳад. ҳаракат аз ҳарду ҷониб пайваста иҷро мегардад. огоҳӣ барои Ҷаҳонгир Маҷидов. аввалин огоҳиро барои Ҷаҳонгир Маҷидов нишон дод довари марказ. дар ин ҷо Комроншоҳ ҳоло дасти рақибро мустаҳкам доштааст. Ҷаҳонгир Маҷидов атрофи Комроншоҳ чарх мезанад. ана акнун бубинед дар ин ҷо як ҳаракати дигар аз ҳарду ҷон. баъд аз амри довар ҳаракат кардан ман аст. باری دیگر به همه شما پهلوانان بیایید یکدیگر را حرمت بکنیم. طبق قاعده‌های عمل کننده گوشتینی ملی در پایان یعنی که در بالای گرم حرکت کردن ممکن نیست. идомаи набард дар вазни то 90 кило миёни Комроншоҳи Устопириён ва Ҷаҳонгир Маҷидов идома дорад.
حالا این دو پهلوان قوی دست آستین داشتند. اکنون حدود 2 دقیقه دیگر مبارزه میبرند در وقت اساسی. مبارزه پهلوانان زیادتر میشود. هر دو پهلوان با یک نیروی بلند گوشتینگیری مبارزه میبرند. ҷаҳонгир маҷидов росто гуштин мегирад. Комроншоҳи Устопириён низ ба набард мегузарад. инҷо акнун бубинед вақт камтар аз 1 дақиқаи дигар боқӣ мемонад. рақобат идома меёбад. حالا اکنون توقف میشود میان پهلوانان تا 90 کیلو برای به دست آوردن جایزه. اینجا نبرد بسیار هم تیز و تند اجرا میگردد. هم ҷаҳонгир و هم کامرانشاه دو پهلوان نامدار جمهوری تاجیکستان که در گوشتنی جدا هم آنارشون بلند بود. مدعی اساسی برای به دست آوردن جایزه این جفت است که تلاش می‌ورزند. صدایی که از ҷаҳонгир маҷидов صدای نفسی آزاد خود را میبرارد تا نبرد را ادامه دهد. комроншоҳи Устопириён یک تک سبز است، مبارزه دارد با یک آگاهی. حالا комроншоҳ یک قدم به پیش است. ҷаҳонгир با دست چپ، هر دو پهلوان یکدیگر را میسنجند. در که دست چپ از گریبان یکدیگر داشتن مقصد دارند آنها. ҷаҳонгир اکنون اولین شده از دست راست، کامرانی هم مقابل او بسیار هم قوی ایستاده است. نشستن از جانب ҷаҳонгир маҷидов هیچ امکان نداد. وقت 3 دقیقه دیگر اضافه می شود. 3 دقیقه دیگر اضافه می شود. در وزن تا 90 کیلو مبارزه برای به دست آوردن جایزه که این پهلوانان را رو بروی هم آورده است. حالا ببینید بهای بدن گرفتن یا اینکه با پهلوان دیگر تنبیه دادن، پس غالبیت معین میشود. اکنون رقابت پهلوانان 90 کیلوه با جد و جهد زیاد ادامه می‌یابد. اوه، یک عمل بسیار خطرناک از جانب کامرانشاهی استوپیریون بر مقابل ҷаҳонгир маҷидов. ҷаҳонгир маҷидов حالا اکنون برمیگردد و میخواهد که دوباره دست و چنگال به سمت رقیب کند. یکی بالا دیگری از نشستن مصلحت میدهد. اوه، انا این شیوه برای کامران کمی مشکل است. بله، این شیوه برای کامران خیلی مشکل است و ҷаҳонгир در فاصله نزدیکترین و ببینید حالا بسیار حالت خطرناکه که میتواند کسی را به زمین افشاند. اینجا کامرانشاهی استوپیریون چون کمر میدهد برای ҷаҳонгир امکانات را از دست دادن است. بکمورод Олтибоев، Темур Раҳимов тавлидидан. حالا
довари марказ қарори ниҳои худро дар бораи огоҳӣ ё дода надодааст дар ин ҷо. ҳолати монитор дар он ҷо чӣ шудааст, вале ҳоло то ислоҳ гардидани монитор дар ин ҷо ҷаҳонгир мунтазир аст ва Комроншоҳи Устопириён ҳам дар ин ҷо даст метаконад ба хотире ки идома барои рақобат. нафаси тозаи ҷаҳонгир бори дигар баланд мешавад. мо аз даст такондани Комроншоҳ ба нафаси тоза баровардани ҷаҳонгир гуфтем. ин ҷо фақат бародарӣ аст. мо фақат ба хотири бародарӣ ки дар он ҷо гӯштини миллӣ ҳам ин мақсадаш муттаҳид сохтани варзишгарон аст. дар ин ҷо ҳар ду варзишгар фарзанди тоҷик ҳастанд, ҳар ду паҳлавоне ҳастанд ки дар миқёси ҷаҳон тоҷикистонро баланд мебардоранд, обрӯи тоҷикистонро. мо якеро аз дигаре баланд ё паст монда наметавонем. ҳар ду паҳлавоне ҳастанд ки дар миқёси ҷаҳон обрӯи тоҷикистонро баланд мебардоранд. муҳим барои мо арзишҳои миллии кишвар аст, на ин қисмати финалие ки дар ин ҷо аст. хуб, акнун идома меёбад набард. дӯстони азиз, чанд дақиқаи дигаре боқӣ мондааст. ҳаракати паҳлавонон ҳоло сардовар мегӯяд ки истед лаҳзае табло Комроншоҳ гаштаи баргашта дастонро метаконад ва ҷаҳонгир бошад аз ҷои худ боло мехезад. бояд миёни ин ду паҳлавон, миёни тарафдорони ин ду паҳлавон фақат ба хотири нишон додани ҳунари асили гӯштингирӣ бошад. мухлисон ҳама мунтазир ҳастанд ва ҳамин лаҳзаро ки чӣ мешавад дар ин ҷо. набарде ки аз ҳар ду ҷониб ду паҳлавони умедбахши тоҷик миёни ҳам гӯштин мегиранд. яке рақами яки ҷаҳони навҷавонон буд ва Комроншоҳе ки ду маротиба ба пояи қаҳрамонии осиё дар намуди гӯштини ҷудо расидааст. ду паҳлавоне ки ҳарду ҳам дар миқёси ҷаҳони гӯштини ҷудо мавқеи хосаи худро доранд. اینجا مردم رو ببینید دوستان عزیز، در دل شب مردم بیدار است، با چشمان خود این نبرد رو تماشا میکنند. کسی از جای خود بیرون نمیروند، کسی از جای خود کنار نمیروند، کسی از جای خود به بیرون نمیروند. همه منتظر است، همه دیدار همین رقابت هستند. 47 ثانیه دیگر مانده است. برای همین حاضر همین لوحه تابلو را ساز میکنند. 2 دقیقه و چیز دوام میکنند. این دقیقه و 47 ثانیه میگه که نمکن باید بگیریم. mana این آغوش برادری است در گوشتنی ملی توجیکی. این آغوش برادری میگن و مبارزه ادامه مییابد. حدود 3 دقیقه دیگر آنها در اختیار دارند. اوه، اینجا حرکتی ҷаҳонгир маҷидов
Комроншоҳи Устопириён дар муқобили ӯ қавӣ меистад. ҷаҳонгир бо Устопириён Комроншоҳ рӯбарӯ истоданд. ҳаракати ин ду паҳлавон барои ба даст овардани имтиёз аз ҳар ду ҷониб аст. дар ин ҷо аз ҳамаи ҷониб маслиҳатҳо аст барои Комроншоҳ, барои Ҷаҳонгир Маҷидов. акнун бубинед, ҳоло дасту чанголи якдигар мубориза бурданд. ду дақиқаи дигар дар ихтиёр доранд онҳо. мубориза мебаранд барои ба даст овардани имтиёзи навбатӣ. як дақиқа зиёдтар дар ихтиёр доранд ин ду паҳлавон. ҳоло бо шуҷоат ва як нерӯи баланди паҳлавонӣ гӯштин мегиранд. ҳоло паҳлавонон акнун таваққуф мекунанд каме. набард сабуктар мешавад, суратнокӣ камтар мешавад. бубинед дар ин ҷо акнун гӯштин суратнокиаш камтар мешавад. бояд усулеро анҷом диҳанд онҳо. касе аз паҳлавонон бояд дар ин ҷо муваффақ гардад. бояд касе аз паҳлавонон дар ин ҷо муваффақ шавад. бояд касе аз ин паҳлавон камар доштааст ва партов ҳалол аст. ана ин партовтест ки аз ин дида дигар ҷои ҳоҷат нест. дар сонияҳои ахир ҷаҳонгир маҷидов билохира кори худро анҷом дод ва Комроншоҳро ба тахта пушт афтон. бовар кунед, ин ҳама шоҳид аст. дар ин ҷо ин набардро тамошо карданд ва аз диданаш ҳаловат бурданд. офарин, ҷаҳонгир билохира кори худро дар лаҳзаҳои охирон анҷом дод. ато аббос аз партофти ҷаҳонгир маҷидов хеле шод аст. ҷаҳонгир шояд дасташам рад бардошта бошад. хуб, ба ҳар ҳол ин ҷо набард дар вазни то 90 кило миёни ҷаҳонгир маҷидов ва Комроншоҳи Устопириён бо партофти зебои ҷаҳонгир маҷидов ба анҷом расид. офарин. вазни ҷамъи 90 кило боқӣ мондааст. ато аббос нафаси тоза мебарорад. офарин. غایب وزن 90 کیلوگرم نماینده جمهوری تاجیکستان جهانگیر مجیدov.
رویتکی سفید نماینده جمهوری ازبکستان اشتراکی بازی‌های المپیک توکیو Oltibоев Бекмурод رویتکی سخت اشتراکی بازی‌های المپیک توکیو 2020 نماینده جمهوری تاجیکستان تیمور رحیمов. اکنون هواداران و راقبان گوشتنی ملی تاجیکی گوشتنگیری ما در قسمت فینالی دوره نهایی رقابت نهایی دویمین مسابقات بینالمللی گوشتنی ملی تاجیکی گوشتنگیری قرار داریم. پهلوان یک تک پوشیده سفید پهلوان ازبک اشتراکی بازی‌های المپیک. این حرکت از جانب پهلوان ازبک بود. بکمورод Олтибоев 25 ساله پهلوان ازبک مقام هفتم بازی‌های المپیک در وزن جمع 100 کیلو گوشتنی جودو را در مقیاس آسیا 2 نقره دارد. این پهلوان ازبک یکی از پهلوانان است که قدش از تیمور رحیموف پستر است. تیمور رحیموف نیز اشتراکی بازی‌های المپیک است. توکیو 2020 در سال 2021. دوستان عزیز، دو پهلوان قوی از جمهوری ازبکستان و تیمور رحیموف نایب قهرمان جهان گوشتنی جودوی نورسان محسوب میشد. گرند اسلم را با نشان برنجی جانباز کرده است. این پهلوان یک تک سبز تاجیک تیمور رحیموف در وزن جمع 100 کیلو در گوشتنی جودو جمهوری تاجیکستان را معلوم. حلال تیمور رحیموف رقیب را به تخت پشت آورد. حالت تکرار را ببینیم که در اینجا Олтибоев میگوید که پهلو بود. خب ببینید تیمور رحیموف عکس العمل رو به کار برد و حلال تیمور رحیموف در وزن جمع 90 کیلو شد جایزه را به دست آورد. تیمور رحیموف دوستان عزیز و همین طریق شد جایزه وزن جمع 90 کیلو برای تیمور رحیموف پهلوان جوان تاجیکستان هدیه می شود. مصابقات بینالمللی گوشتنی ملی برای دریافت جامی شهر دوشنبه برگزار می‌گردد. از همه شما دلمون پایش می‌کنیم که تا به این تنتنه تا به فرصتی سپاریدن جایزه‌های افتخاری مکافات‌های عالی شد جایزه ما را همراهی کنید و باوری دارم که ایشان برای پهلوانان تاجیک برای این نفرانی که موفقیت به دست آوردن بهترین شو و شایسته‌ترین جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان محسوب می‌یابد. برای توجهتان بسیار عرض سپاس می‌کنیم که حضور شما و تنتنه گوشتنی امروزه شهامت دیگر ضبط کرد. اولا بانوان را برای گرفتن جایزه‌های افتخاری حالا به ҳамроз раҷабов тоза қаҳрамони самбои осиё пироҳани сафед ба бар кардааст. умар бозоров ӯзбекистон
мубориза барои ба даст овардани ҷоизаи вазни то 80 кило. тоза қаҳрамони самои Осиё Раҷабов амроз бар муқобили Умар Бозоров Узбекистон. Ҳамроз Раҷабов такор медиҳад дасти чапи рақибро ва Умар бошад. Бозоров ҳоло самти дигар аст. анакнун Раҷабов ҳамроз Раҷабов ҳамрози дигаронро дорад. яъне мураббиён аст ки ҳамроз бо ҳамроз Раҷабов. дар ин ҷо паҳлавони узбек Умар хост ки дурахшад. ҳоло дасту ҳарду паҳлавон хуб ҳастанд. Умар ҳам қавӣ гӯштин мегирад. ҳамроз Раҷабов замин меафтад. барои чӣ замин меафтад? шояд дар чанголи Умар Бозоров бо инҳо рафтидааст. огоҳи аввал барои ҳамроз Раҷабов. барои Умар ҳам садо мешавад ки барои ҳамроз Раҷабов садо мешавад ки гӯштин гирад. барои Умар ҳам садо мекунад. сари китф ҳамроз Раҷабов остини дубор аст. паҳлавони узбек Умар ҳам шитоб дорад бар муқобили рақибаш. акнун инҷо ҳамроз Раҷабов Умар ҳарду як паҳлу гӯштин мегиранд. Умар Бозоров намояндаи Узбекистон. ҳамроз Раҷабов дар клуби варзиши Ланглифт машқварзӣ мекунад дар вилояти Сухт. инҷо ҳаракат агар мекард ҳамроз Раҷабов шояд ба мақсад наздик мешуд. ба мақсад наздик шудани ҳамроз Раҷабов аз эҳтимол дур набуд. фақат коро дар замин суратнокиашро камтар кард. Умар Бозоров барои ҳамроз Раҷабов Комроншоҳ ҳам маслиҳат медиҳад. инҷо баробари қувваҳо аст. ҳарду агар аз рӯи равиши гӯштин гирем ҳарду баробар меистанд. ҳамроз Раҷабов остин мегирад ва мехоҳад ки аз остин гирифта сари китф намояд. бубинед мухлисон, дар ҳамин бевақтӣ касе аз ҷой намеҷунбад. ана ин аст мақоми баланди гӯштини миллӣ миёни мардум ҷой гирифтанд. яъне муҳаббати ин суннати мардуми тоҷик дар қалби халқи тоҷик лона кардааст. ана ин аст рамуди равиш ё намуди варзише ки миёни мардум маҳбубият дорад. ана инро мегӯянд ки намуди миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ. Бозоров ҳаме хатарнок буд барои ҳамроз Раҷабов. ҳамроз Раҷабов дар вазни то 80 кило ҳоло набардро идома медиҳад. дар вазни то 90 кило бошад боз Комроншоҳ
бо ҷаҳонгир маҷидов омодагӣ мебинанд. ҳамроз дастро дур мебарад, дасти ростро дур мебарад. ӯ мефаҳмад ки агар дастро диҳад имконатро аз даст додан аст. умар Бозоров, паҳлавони ӯзбек, ҳарду сар ба сар мешаванд. ҳудуди камтар аз 1 дақиқа набард мекунад. оҳо, ҳамроз Раҷабов ин бори дуюм аст ки замин меафтад. рақобатро манъ мекунанд. лаҳзае барои гӯштини нагирифтан ҳамроз Раҷабовро танбеҳ медиҳанд. бале, оҳо, як фазои баланди паҳлӯӣ буд. оҳо, Умар Бозоров, паҳлавони ӯзбек. ҳамроз Раҷабов бояд ҳаракат кунад. камар дорад. ҳоло акнун камар медоранд дубора. дар ин вазъи бисёр ҳам мушкил. ҳар ду паҳлавон бисёр ҳолати ногувор аст барои ин ду паҳлавон. бибинед, камтар аз 30 сония дигар мубориза аст. ҳамроз Раҷабовро лозим аст ки дигар. оҳо, мутаассифона мо бохтем. мутаассифона ба тахта пушт афтидем. Умар Бозоров, намояндаи Ӯзбекистон, дар вазни то 80 кило ҷоизаро ба даст овард. 80 килограмм. ғолиби ин вазн намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон Умар Бозоров. Умар Бозоров Умар Бозоров хуб дурахшид. бовар кунед. дӯстони гиромӣ, ҳамин намояндаи ҷумҳурии ҳамсоя ба ҳам ҳамо дӯст ғолиб омада бед як ҷоя ва интишораш як фарсад мебарад. дӯстони гиромӣ, охирин финалии вазни 90 килограмм Ҷаҳонгир Маҷидов, Комроншоҳи Устопириён. Судейская бригада в составе арбитр на ковре представитель Республики Узбекистан, судья международной категории намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон, дори дараҷаи байналмилалии Каримов Иброҳим. дори кунҷи намояндаи ҷумҳурии Қирғизистон Иран Эралиев. дори кунҷи намояндаи ҷумҳурии Исломии Эрон Хусравёр Дарюш Али. акнун як вазн болотар мерем дӯстони азиз. вазни то 70 кило. паҳлавони пироҳани сафедпӯшида ин паҳлавонест ки барои мардуми тоҷик ошно аст бо лақаби азиз Мирзоҷамил Рамазонов. намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Мирзоҷамил Рамазонов. бо яктаки саф намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Мулораҷаб Халифаев. Мулораҷаб Халифаев паҳлавонест ки дар мусобиқоти Федератсияи Россия
ҷоизадор ҳастем паҳлавони яктак сабз пӯшида. яъне ду паҳлавоне ки агар Мирзоҷамил Рамазонов паҳлавоне ки дар шаҳри Душанбе махсусан дар ҷумҳурии Тоҷикистон агар ӯро хуб шиносад, миёни мардуми тоҷик ошно бошад. Халифаев Мулораҷаб паҳлавонест ки дар миқёси Россия дар чемпионати Россия ҷоизадор аст ва яке аз паҳлавонони хушдоле дар гӯштини ҷудо маҳсуб мешавад. ҳоло акнун муборизаи онҳо барои ба даст овардани нишони тилло ё шоҳҷоизаи дуюм баҳри ба даст овардани дуюмин шоҳҷоиза набард мекунанд. Мирзоҷамил Рамазонов акнун канор меравад. Мулораҷаб Халифаев ҳоло барои ба даст овардани имтиёз бубинед рақибро дар вазни то 70 кило чарх мезанонад. офарин. агар азиз Мирзоҷамил Рамазонов агар камар қапад, дар камар доштан барои Мулораҷаб Халифаев мушкил меафтад, вале Халифаев пайваста ҳуҷум мекунад ва ба қавли дигар ҳамон усули искандариро хуб ба кор мебарад. дар вазни то 70 кило набард миёни ин ду паҳлавон хеле хуб сурат дорад. ҳоло довари дараҷаи байналмилалӣ аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Сироҷдин дар ин ҷо хитоб мекунад ки истед Сироҷдин Чориев. Халифаев самти рост пеша мегирад. Мулораҷаб чусту чолоки паҳлавонон гӯё ин ду рақибро бо ҳам рӯбаро меорад. хеле бо шуҷоат мубориза мебаранд, хеле бо як суръати баланд ҳаракат мекунанд. асан ин бори дигар аст ки дар ин ҷо ҳар ду паҳлавон бо як шуҷоати баланд набард мебаранд. ҳоло ба қавли дигар ҳамон камар доштанро барои Мирзоҷамил Рамазонов пешбинӣ мекунанд. бар ин хотир Мулораҷаб Халифаев аллакай Мирзоҷамил Рамазоновро дарк кардааст, мефаҳмад агар рафту камар дорад тамом. аз ин хотир ин ду паҳлавон аз усулҳо ё равишҳои якдигар хеле хуб бохабар ҳастанд. Халифаев Рамазонов агар падари Мирзоҷамил Рамазонов инҷо ҳузур медошт, шояд бисёр мухлиси аз ҳама агар бигӯем ки дар тамоми гӯштиниҳои азиз ё мегӯем Мирзоҷамил Рамазонов падароро ҳамроҳӣ мекунад, як нафаре ки пайваста аз ҳунари писар ҳар лаҳза бохабар. як бадан паҳлу довари марказ медиҳад. офарин. довари марказ аз Ӯзбекистон, доварони канорӣ аз Қирғизистон ва Эрон ҳастанд. ин ҷо бетарафӣ аст. ҳоло ҳолати такрорро мехоҳанд ки бубинанд. дар ин ҷо сардовар тақозо мекунад агар ҳолати такрорро бубинем чӣ буд, ё бадан ё паҳлу. фикр мекунам бадан буд. паҳлу буд, бале паҳлу буд, ин қабул аст. набарди паҳлавонон акнун бо шуҷоат ва суръати баланд суръатафзоӣ мешавад миёни ин ду паҳлавон. ҳоло барои ба даст овардани шоҳҷоиза ҳам Мулораҷаб Халифаев ва ҳам Мирзоҷамил Рамазонов ҷаҳд мекунад. ки намехоҳад шоҳҷоиза? ин дуюмин бадан аст. мо фикр кардем ки дуюмин паҳлу, на, як паҳлу як бадан, як бадан як паҳлу. ҳолати такрорро мехоҳем бубинем. инҷо тақозо дорам то ҳолати такрорро бубинем. чӣ аст? паҳлу аст ё бадан аст? барои мо
баъдан фирӯз бахтебеков коргардон, зиёддин сафаров ҳайати коргардонро дар он ҷо ҳолати такрорро сари вақт барои мо намоиш медиҳанд ва аҳли техникие ки дар комрон норуф аст, дигару дигар нафароне ки дар он ҷо нишаста ҳолати такрорро пешкаш мекунанд. бале ана акнун дидед ин партов ҳалол аст, ҳалол чун камар дарёфт карди замин ояд фуруд. ана ин аст дӯстони азиз, дар вазни то 70 кило Мирзоҷамил Рамазонов офарин чуболи уқобон ду бозу кушодан ҳамин аст. бизан рақибон аз замин бар ҳаво ҳамин аст. анамин аст ки ҳар он кас ки ба гӯштин навард овардааст анамин аст сари меҳтиам дировард. ана ин аст партофти ҷаззоб ва ҷолибе ки дар ин ҷо Мирзоҷамил Рамазонов бар як салтои дигар барои мухлисон дар вазни то 70 кило шоҳҷоизаи навбатӣ барои Мирзоҷамил Рамазонов ки ин паҳлавони шуҷои кишвар ба ин мақом расид. وزن 80 کیلوگرم شوید داری بالا گیریم خسرت شوید داری کنجی داریش خسرت فیналии احوال موقتی سفید نماینده جمهوری تاجیکستان استادی ورزش خیرندش مرودزادا. احوال موقتی سبز نماینده جمهوری تاجیکستان استادی ورزش ҳақдод гулов. муродзода хайрандеш паҳлавони пироҳани сафедпӯшида намоянда аз вилояти хатлон шаҳри кӯлоб намояндаи ҷумҳурии тоҷикистон бо рақибаш ҳақдод гулов. ҳақдод гулов паҳлавонест ки Мулораҷаб Халифаев машқварзӣ мекунад таҳти роҳбарии устод обидов. ду паҳлавоне ки дар вазни то 60 кило дар қисмати финалӣ барои ба даст овардани шоҳҷоизаи вазни то 60 кило яъне автомашина мубориза мебаранд. хайрандеш пироҳани сафед ба бар кардааст ва ҳақдод бошад бо яктаги сабз гӯштин мегирад. ду паҳлавон ки ҳарду аз ҷумҳурии тоҷикистон ба қисмати финалӣ роҳ ёфтанд. дар ин вазн намояндаи ҷумҳурии Эрон буд, Ҳиндустон буд, Ӯзбекистон буд, онҳо ҳама шикаст хӯрданд ва ҳамин ду паҳлавони хушдолие ки барои ба даст овардани шоҳҷоиза мубориза мебаранд. нишон ба хотири ба даст овардани нишони тилло ва шоҳҷоизаи 60 килоа. ҳоло гӯштин акнун идома дорад бо ҳаракатҳои пай дар пай аз ҷониби хайрандеш муродзода ҳуҷум мекунад. ин паҳлавони яктак сафедпӯшида мехоҳад ки имтиёз ба даст орад.
ҳаракат дорад. гӯшингирӣ довари дараҷаи байналмилалӣ аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Сироҷдин ҳар лаҳза хитоб барои гӯштин гирифтани паҳлавонон мекунад. Сироҷдин Чориев Ҳақдод оло нишаст, вале кораш омад накард. Замин нишаста ва Хайрандеш Муродзода бошад росто ба хотири ба даст овардани имтиёз аст. Танбеҳи аввал барои Ҳақдод Гулов рефери марказ нишон додааст. бибинед, ҳоло акнун набарди паҳлавонон бо шӯру шавқ идома дорад. Ҳақдод Гулов аз ҷои худ ҷаҳида худро озод нишон медиҳад ва набардро идома медиҳад. Муродзода Хайрандеш бошад. акнун бармегардад ба набард ва Ҳақдод. Муродзода Хайрандеш пироҳани сафед ба бар кардааст. вазни 60 кило. این بار نوبتی است. ببینید Ҳақдод چی بالا قید کردیم که این پهلوانان اصلا هر دو پهلوانی می باشد که در ولایت ختلان مس از میان مردم برآمدند. اینها پهلوانان مردمی می باشند که از میان مردم برآمدند و علاقه مردم آنها را در اینجا خوب می شناسد. هر دو پهلوان در گوشتین‌های ملی تاجیکی گوشتینگیری در مقیاس تاجیکستان مخصوصا در منطقه ختلان زمین این دو پهلوان رو با نزدیکی خوب مردم میشناسند. یعنی گوشتنی ملی تاجیکی همین نمودی ورزش است که پهلوان رو از بین خلق میبرارد. آفرین، یک پهلو برای پهلوان پیراهن سفید پوشیده دادند. در اینجا مرادزاده خیراندش برای به مقصد نزدیک شدن یک پهلو را کار کرد. آفرین، سر کتف کرد و Ҳақдод باشد کتف افتید. اکنون مرادزاده خیراندش پهلوان شهر کولوب نماینده جمهوری تاجیکستان در وزن تا 60 کیلو. اگر خطا نکنم تحت روبری عبدالله خوجاєв مشورزی میکند. خیراندش مرادزاده خیراندش عبدالله سعید خوجاєв مرادزاده خیراندش را تربیه کرده است. این پهلوان پیراهن سفید پوشیده را بر مقابل Ҳақдод گولوف Ҳақдод گولوف باشد. تحت روبری هم صدرالدین عابدов مشورزی کرده است. این پهلوان یک تک سبز پوشیده. وقت کمی دیگر مانده است به قلعه مقصد رسیدن. خیراندش مرادزاده کمی دیگر باقی مانده است. حدودی کمتر از 15 ثانیه دیگر نبرد کند. شاید در اینجا دویمین پهلوان خوشطاله این پهلوان یک تک سفید شود. انیکترش مرادزاده خیراندش پهلوان شهر کولوب جمهوری تاجیکستان در وزن تا 60 کیلو اطراف چرخ میزند. تمام وقت به انجام میرسد و خیراندش مرادزاده پهلوان یک تک سفید پوشیده عبدالله سعید خوجاєв اکنون استقبال از پیروزی شاگرد میکند. فکر میکنم در وزن 60
اکرم غالبی این مسابقات نماینده فدراسیون ملی گوشتنگیری مملکت хайрандеш муродзода. Шоҳида Қаландарова, намояндаи Россия Камила Бадурова мубориза мебарад дар вазни 65 кило. Представитель Российской Федерации Камила Бадурова. Борец с зеленым яблоком. Представитель Республики Таджикистан Шоҳида Қаландарова. акнун дӯстони азиз, набарди бонувон дар вазни 65 кило ки бори аввал дар таърихи гӯштини миллии тоҷикӣ дар мусобиқоти байналмилалии нуфузи ин риштаи варзишро баланд мебардоранд. Шоҳида Қаландарова яктак сабз бар муқобили Камила Бадурова, намояндаи Россия яктак сафед. мубориза барои ба даст овардани аввалин шоҳҷоиза автомашина. ҳоло набард оғоз шудааст. Шоҳида Қаландарова каме аз рақиб дуртар аст ва Камила Бадурова бошад дар фосилаи наздиктаре мехост ки аввалин амалро анҷом диҳад. ҳоло натиҷа нест. дубора паҳлавонон бо ҳам наздик меоянд.